сангинмурод қундузов 72 сол дошта дар деҳаи хоҷоби гарми ноҳияи варзоб зиндагӣ мекунад. ӯ ҳар рӯз наздики 2 километр роҳро тай карда ба осоишгоҳи хоҷоби гарм меояд. қаҳрамони мо пас аз ба нафақа баромаданаш 10 сол мешавад ки аксбардори осоишгоҳи хоҷоби гарм аст, вале ин касб шуғли дӯстдоштаи давраи ҷавонии ӯ буд. من پیشا همچون دوستدار سر کردم سال 67 بعد آیسته آیسته سال 85 86 سرگی آسایشگاه بودم. پس اول انرژی کار کردم، بعد انرژی کار کردم بوده، بعد نفقه برامونیم از سال 13 14 اینجانی سرگیری میکنم. сангинмурод қундузов ба пирии худ нигоҳ накарда аксҳои гирифтаи худро дар шаҳри душанбе чоп мекунад, чун дар гирду атрофи онҳо шароити бо сифати баланд чопи аксҳо нест. ин кор бо мақсади ба сифати баланд иҷро кардани фармоиши истироҳаткунандагони осоишгоҳ аст. барояш ин кор мушкил набуда, баръакс ба ӯ ҳаловат мебахшад. Электрик, пустой, хонасоз, ҳама кор мезуд. ба ҳама хизматҳо 9 ба 12 бошад 10 соатон тахминан як 30 сум мешавад. сангинмурод қундузов аз соли 1976 ҳангоми сохтмони осоишгоҳ ҳамчун кафшергар кор кардааст. баъди анҷоми сохтмон ӯ барқчии осоишгоҳ буд. солҳои 80-уми қарни гузашта қаҳрамони мо ба норак рафта энергетикиро меомӯзад ва баргашта то ба синни нафақа баромадан ба ҳайси сарэнергетики осоишгоҳи хоҷоби гарм кор кардааст. як тамрин ҳам саломатӣ нақз мешавад. ман таъсо телефономда қадамчинкунак аст. ҳар як рӯз 6000 7000 қадам мезонад. нормал. аксбардор ки боиси машғулияти ӯст 10 сол аст ба ӯ хизмат мекунад. фарзандон мехоҳанд падар даврони пирӣ ронад, вале писарони худро бовар мекунонад ки ин шуғл барои ӯ боиси машғулият ва саргармӣ ҳаст, ки ҳам барои саломатӣ фоида дорад ва ҳам вақти худро дар хизмати халқ сипарӣ мекунад. бештари калонсолон баъди ба синни нафақа баромадан гӯшанишиниро ихтиёр мекунанд. аксбардорӣ бошад кори ҷавонон аст, вале қаҳрамони мо ба ин ҳама нигоҳ накарда манзараҳои зебои хоҷоби гармро аксбардорӣ мекунад ва ҳам ба истироҳаткунандагони осоишгоҳ хизмат мерасонад.